Алейкум подписчикои азиз, хуш омадед ба шабакаи специалистиҷе ки бо шумо ҳастам. Усто бинед ки бародари азиз, и бародармон дар бораи патолог савол додааст, яъне патолога чӣ қадар хонандагӣ ҳастем. Ва бинед бародари азиз ки ин патологи кисиёи ки мебинед, ин патологи популярни аст ки дар дизайнери, паставка, маставкара ҳамаша хидм кардагӣ ҳастем бародари азиз. Ва короби ки гирд рафтагӣ аст. Аввал мо мисол ин патолог дар хонаи 7 метра тури мегирад, 6-8 намоша тури мегирад, яъне поён тури намегирад, даврош мераса. Бисёр бародаро дар бораи ҳамин савол кардагӣ ҳастанд. Ин патолог бародари азиз аз 6-8 боло тугри мегирад, яъне хона калон боша ба зер мебияд. Ва хонае ки бо 6-8-7 боша ида бо беҳтарини баъд мебияд. Ва мо гирда аввал сплашоне задагӣ ҳастем, яъне профилоша чиқа задагӣ ҳастем. Профилоша ҳам тарафи дурозру задагӣ ҳастем, яъне ҳам бараки. Вақте ки фигура шид ҳамеша мезанем бародари азиз ки яъне гипсакардоне ки фигурое ки даврое ки ҳаст ҳамаш даҳну сахт мешавад. Яъне аввал патологи сплашоне мезани шпаклёвка нозада, шпаклёвка нозада бародари азиз, дар ҳамон ҷое ки самарезе ки ту задагӣ ҳасти, ту ҷо медонӣ ки дар ҳамон ҷо оҳан рафтагӣ аст. Ва даврое ки тог мехӯранд, даврое ки ай поён аввал дизайнери мекунӣ, поли нақшоро мекашӣ, ҳам даврое ки тог хӯрдагӣ ҳастанд, яъне ҳамаш оҳанош дар ҳамон профил сахт мешавад. Ту медонӣ ки дар ҳамон ҷо профил рафтагӣ аст, дар ҳамон ҷо сахт мешавад бародари азиз. Ва ин патологро сохтан қадар кори мушкил нест. Ҳастанд нафаре ки мехоҳанд ки ҳамин корро ёд бигиранд, яъне талант доранд. Ва бародари азиз дастгирӣ кунен, мисол ҳамин канали моро дастгирӣ кунен. Мо иншоалло кӯшиш мекунем тарзи абой задана, тарзи паставка, тарзи патолог задана, тарзи ҳамаш ютуби морам бародари азиз дар профил ҳаст, главнида мондагӣ ҳастем. Будуред тарзи пурраш, тарзи чорнавой, тарзи чистовой ҳамаша фаҳмидагӣ ҳастанд. Будуред тамошо кунед, ҳамада маъқул мешавад. Ва даврои сиёҳе ки мебинед бародари азиз, ҳамҷа бинед даврои сиёҳро ҳам ҳастанд. Мисол даврои сиёҳ 4 сантиметр хамидагӣ аст, яъне аввал направляши сахт кардагӣ ҳастем ва круг. Направляшро чиқа мебаред бародари азиз? Хоҳед ки ҳамин направляш круг шавад, мисол ҳарфи П, ҳарфи Г мебаред. Д намуд мебаред, худаш тог мехоҳад. Д намуд мисол рисунка худаш дар онҷа кадом намудиш ки дар проекта, мисол ҳарфи П мебаред ё ки ҳарфи Г мебаред. Вақте ки направляшро зади аз гипсокардон айта ки зади худаш меша 4 сантиметр. Мисол гир ба гир сетка мезани, хоҳед ки накафа мегириш, краскаш мекунӣ. Мисол краское ки мебинед ё краскаҳо ҳамаш маслени аст. Метавонад ки мисол соҳиби хона ки нахарид, мо гирифтем маслени истифода кардем, маслени қимат. Ва метавонед ки матови бизаниш бародари азиз, беҳтарин баъд мисол патолог дай ки чанг намешавад. Ва ин бародар ин кори қиин нест. Даврае ки дар байн мебинед калон аст, яъне ин давра 14 хонадагӣ ҳастем. Барои чи 14 хонадагӣ ҳастем ки давра дар байн мисол кругуш объёмаш калон аст, ба зеб омадагӣ аст. Ва ҳамин давра мисол 4 сантиметр ба болои ҳамун чи гузаштагӣ аст бародари азиз. ҳамун коробе ки гирди давра қатӣ рафтагӣ аст 4 сантиметр ба болои ҳавай гузаштагӣ аст. ин бародар метавонӣ ки мисол хонара расчота бигирӣ, ҳамин патолог, яъне баъзеҳо савол метавонанд ки чӣ хел занем ки дар ҳамин хона тугри гирад. Мисол гуфтум аку патолог аз 7 метр боло тугри мегирад. Ту чикор мекунӣ? Аввал нақшаро мекашӣ бародар, нақшаро мекашӣ, тақсим мекунӣ, баъд вай худаш сохтанаш кори қиин нест. Мисол сохта рафтан мегирӣ. Ин кор аст бародари азиз. Дастгирӣ фаромӯш накунед. Ман иншоалло кӯшиш мекунам дигар корро ба навор мегирам, мепартам.